дар ин дарси кӯтоҳ тарзи гузоштани матни ороиширо дида мебароед. барои гузоштани матни ороишӣ аз ин нишона истифода мебарам. ба болои нишона пахш мекунем ва ороиши заруриро интихоб мекунем. баъдан матни лозимаро дар инҷо дохил мекунем. ҳангоми пахш намудани мушак дар болои ин матн менюи формат пайдо мешавад, ки аз инҷо мо хосиятҳои ин матнро тағйир медиҳем. хуб, шумо мустақилона бо ин амалҳо шинос шуда ба матнҳо ҳар гуна ороишҳо диҳед, то хубтар аз худ кунед. саломат бошед, то дарси дигар.